салому алейкум ба ҳама бародарон, подписчикоҳ, тамошо кунед. Имрӯз мо моҳии сазан ки қариб 2 килову чанд грамм аст, имрӯз тайёр мекунем ва ба шумо нишон медиҳем ки чӣ хел дар фолга моҳиро пухтан дар кор ва чӣ хел тайёрша мо ба шумо нишон медиҳем ки чӣ хел тайёр шудааст. Марҳамат, тамошо кунед. Салом, салом. Ава, салом, салом. Салом ба ҳама бародарон. Салом ба ҳама бонувон. Салом ба кайбонуҳо. Салом ба мардуми меҳнаткаш. Салом ба мардуми беҳтарин ва хубтарин ва нафароне ки ҳаракат мекунанд, кӯшиш мекунанд ки бо дӯсти худ меҳнат кунанд ва ҳар он чизе ки тайёр мекунанд бо хоҳиши худашон бошад ва тарзе бошад ки онҳода маъқул бошад. ҳар он чизе ки мо мехоҳем ба чани дили худамон бошем, беҳтар ва хубтараш ки худмон бояд кунем. имрӯз мо сазан овардем. чӣ хел ба шумо нишон дем? Сазан ин қариб 2 кило аст. ё қариб 2 кило ёки 2 килову чанд грамм аст. имрӯз сазан овардем ва гуфтанем ба шумо ки имрӯз мо сазанро дар фолга тайёр мекунем. агар шумо ягон бор накарда бошед, як бор попробуйте кунед, як бор тайёр кунед дар ҳамин фолга, маззашро бинед чӣ хел бомазза мешавад. ҳам хел бомаззае аст ки бениҳоят бомазза аст. шурӯъ мекунем ба тоза кардани сазан. пешакӣ мо сазанро, рости гап ин валвалакош буд, манам валвалакош дар танашай. Инҳоро мо пешакӣ тайёр кардем ки вақти зиёд меравад ва дар шаҳри Екатеринбург дар торговый центр Карнавал тоза кардагишам ҳаст. ҳамин моҳира тоза кардагишам ҳаста. не ки мо имрӯз чӣ кардем, тоза нокардаша гирифтем ки худмон тоза кунем ва вақти зиёд мерафт. ба ҳамин хотир ман пешакӣ тайёр карда тоза карда мондам. Сазана дар фолга агар шумо боз ман даруни моҳира пурра ба шумо нишон медиҳам. агар шумо пешакӣ тайёр кунед, ман пешакӣ тайёр намекардам, хеле вақти зиёд мерафт барои тоза карданаш. барои тоза кардани моҳӣ ба ҳама маълум аст ки ҳама медонад ки моҳиро аз тарафи поён ба боло чок мекунад. аз поён ба боло чок мекунем ки аз ин ҷо ҷои сурохӣ дорад. вақти чок кардан то таги макша чок мекунем ва дар ин моҳира ман ба шумо нишон медиҳам ки моҳӣ чӣ дорад. агар шумо хоҳед ки ба пуррагӣ моҳӣ кушода шавад, шумо метавонед ки то даҳанаша ба корча бибред. вақте ки дар фолга кардаин бошед, беҳтар ва хубтар мешавад ки шумо набояд моҳиро ба ду қисм тақсим кунед. ба ҳамин хотир мо ҳам ҳамин хел кардем. даруни моҳиро мо ба шумо нишон кунам чӣ дорад. даруни моҳӣ аст. вақте кушодем, дар ин ҷо баъзе аз моҳиҳо икра дорад. бисёр моҳиҳо икра дорад. дар ин ҷо мо мебинем ки моҳии мо ҳам икра дорад, дарунаш икра дорад. барои ҳамон эҳтиёт карда ки икраш дар дарунаш тит нашавад, мо чикор кунем, икраша гирем. барои икраиро гирифтан ба мо як посуда лозим мешавад. посуда барг аст, разрашен шумо бинед. даруни моҳира де. вақте ки эҳтиёт накунем, ҳамин икрара шумо мебред. мана ин тарафша мо аллакай бридем. вақти кушодани даруни моҳира эҳтиёт кунем, бо хубтар аст. ҳар он чизе ки аз даруни моҳӣ мегирем ҳам ба шумо нишон медиҳам. дар ин ҷо чӣ аст? хуни лаҳ бастагӣ. беҳтар хубтар хуна бинед ки чӣ лал бастааст. хун лал бастааст. ҳар касе ки хуни лаҳ мебанда, хун тамоман дуруст нест. хӯрданаш, тем более бо лал бастагиш. вақт намегем ки шумо хӯред. инаш ҷигарш буда. ҷигари моҳӣ. моҳӣ ҳам ҷигар доштааст.
моҳӣ чиқар калон боша оқа ҷигараш калон на. Мана ин қоқирток мегем, яки сурхруда мегем. Моҳӣ сурхруда доштааст, ҳамун сурхрудаша ҷудо кунем. Ана ба шумо ман нишон метиҳам даруни моҳӣ ва сурхрудаи моҳӣ. Ин аст рудаи дарози сурхрудае ки аз маки моҳӣ омадааст. Ин сурхрудаи моҳӣ аст. Неш бошад дар атрофи ҳамун сурхруда чизе мондааст. бовар кунед, агар намехоҳам ки гап зана шуморо, шояд ки бовар накунед. Шишаш буд ба фикрам. ё ки моҳӣ шиш надорад, барои ки дар даруни об зиндагӣ мекунад. Ина гуфтам ҷигарша, ана хуни лал, бастагӣ. Ана ба шумо ман икраша нишон метиҳам бачаҳо. Ҳозир 1 дақиқа ман эҳтиёт карда ҳамин икраи моҳӣ. Агар шумо надида бошед, моҳӣ тоза карда бошед, икраро надида бошед, ман ба шумо нишон метиҳам. Агар шумо дида бошедам ё тоза карда бошед, моҳиро икра доштанаша надонед, ман ба шумо нишон метиҳам. Даруни моҳӣ пуфакоша хаяк ҳамаи мардуми тоҷики моҳиро тоза кардааст ва медонад ки пуфако моҳӣ ҳам хеле дута пуфак дорад. Ҳамаи моҳӣ. Яке ҳамаи моҳӣ икра надорад. Бисёри моҳӣ ки ман мисол гирифта мепухтаем, тайёр кардем, икраша надиҳам. Ман икраро як бор шушта ба шумо нишон медиҳам. Хоста хушктар метавад. Ҳозир пури хун аст. Аз ҳамун сабаб камтарак ториктарак аст. Ман ба шумо нишон медиҳам икра. Дар ин халтача миллиард икра дорад. Ана агар шумо бинед да икра, мана бин аст икраи моҳӣ. Ана дидед? Дар инҷо мемонем. Ҳама вақт моҳӣ аз ду тараф икра дорад. Як аз тарафи чап, дигараш аз тарафи рост. Ду халтача икра дорад. Ана ҳозир ман икраи кафондагиро ба шумо нишон метиҳам боз. Мана аз сабаби мо эҳтиёт накардан, мана икра де кафидаст. Мана де чӣ хел икра. Мана икра де. Ана инам икра. Чӣ хел гуфтем? Ду халтача икра. Аллакай мо аз як моҳӣ қариб ним кило икра гирифтем. Ин икра бениҳоят майда аст, хурд аст. У икраое ки шумо мегиред зард вай вобастаи пародаи моҳӣ аст. Ҳар моҳӣ ҳар парода аст ва ҳар намуд икра дорад. Дидед? Опа, қариб икрам рехта буд. Ана ин икраша ин тараф мемонем. Даруни моҳиро боз мекоем. Боз мебинем ки дар тарафи пушти моҳӣ як чизи мулоим. Ман ба шумо мегӯм, шумо шояд ки бовар накунед. Мана ин шиши моҳӣ аст. Моҳӣ шумо агар гӯед ки дар об зиндагӣ мекунад, шиш надорад, яки нафас мекашад. Мана ин шиши моҳӣ. Мана дидед? Шиши моҳӣ чӣ хел мулоим аст. Ин буд шиши моҳӣ. Ана боз дар дарунаш чӣ дорад? Дарунаша мекавем. Ана бисёртар аз ба таъми тарафи фукш мегем ёки қуртоқш мегем, ҳама чизи ҳамин моҳӣ дар ҳаминҷа ҷойгир шудааст. Ростига ман дилша кортесам, қояд дилша биём. Шумо нишон тиҳам. Қаққи нагирсанш. Вой бечорак. Дилш як ҳамчун лахтаи хун шудаги. Мана ака якҷо мефаҳмем ки дилша. Мана инҷа клапанои дилша дидед? Мана мечқиш мебарам. Ана ин дилша. Дили моҳӣ. Дили моҳӣ. Дидеда? Дили моҳирам гирифтем. Боз чӣ дора моҳӣ дарунаш? Ана тарафи қисми поёнаш тоза шед, тарафи болош ана чӣ мондагия? Ҳозир мегӯям то. Дарунаш ростига уқа чизи дигаша мондагӣ нестай. Моҳирам уқа чизи бисёрам надорад. Ана баъд ай тараф чикор мекунем? Барои гӯша тоза кардан камтарак атрофи ҳамин гӯша мебирем. Камтарак. Бисёр дар кор нест.
кам тарак мебарем ки ҳамаи гӯшти моҳиро тоза карданда осонтар шавад. кадоме ки моҳиро тоза мекунад тез дастша дароз карда ҳамин гӯшакҳоро нагира ки дастша мебарад. шояд ки дастша бибарад. шояд ки дастша барои ҳамон вақте ки кушодем мана ин тарафи гӯша қат мекунем ба тарафи боло. қат ки кардем аиҷа худаш мебарояд. диде? уже маълум мешавад. ман гирифта ба шумо нишон медиҳам ки барои чӣ дастона мебарад. чӣ дора ин гӯшошон? ара дора. араи чорпара дора. хуб мешавад ки вақти ҳамин гӯшоро тоза кардам ба эҳтиёт бошед. яке ҳамон дандонои акула барем. ҳамин дандон сих дорад. дандонча дорад. ара воред. ҳаракат кунед ки шуморо дастотонро набаранд. касе ки меҳнат ба дасти худаш мехоҳад ки тоза куна бихӯра ҳамон дада. касе ки магазин мехарад тайёрша ё ки хона меёра тайёр мекунад ода нагуфтестам. нафарон қичон мехоҳанд тайёр кунанд. чӣ қадр моҳи калон шавад ҳамон қадр устухонаш сахт мешавад. моҳи қариб 2 кило аст. нишонтиён ба шумо чӣ қадр ара дора. ара анами метавонад ки шуморо вай кунад. хеле ара аз ду тараф дорад. чихел гуфтем ино чизое ки дар кор нест мода. боз аз ин тараф дорад. ҳамин хел аз ин тарафам кам тарак ба поён мебурем. кам тарак аи тарафам поёнтар мебурем. барои чӣ? барое ки инамҷа кушода шавад. аввал кушода шавад ки шумо ба ҳазурро бигирем ва дуюм кушода шавад ки шумо нақстар бибинед. аи тарафам боз ман анҷа мекушом. мебурам ва ба шумо нишон медиҳам. фақат ба эҳтиёт бошед ки бениҳоят араш безеб аст. ҳам қадранги дандони акулавор ду тараф ара дора. вақте ки шумо агар ин гӯша нагирем тоза накунем моҳӣ талх меояд. бениҳоят талх меояд. вақти тоза кардан боз як бор дигар бинед ки дар онҷо астаткаш кам тарак боз мемонад. ҳаракат кунед ки тамоман намонад. вақте ки шумо моҳиро қатъи калаш дар фалга монданед ба ҳамон хотир наст тоза кунед. мана диде астаткаша наҷам арача дора. ҳозир мо моҳиро мешӯем. тоза мекунем. боз ба шумо нишон медиҳем. акнун тахташа ба мо дига бахштон лозим намешад. тоза кардам. бародарони азиз, ин сазани мо аз худи ҳамин дайраҳои Россия ҳар ҷо мардаган ҳар шаҳрҳои дигаш меорад. бениҳоят калон аст. ман барои шумо чӣ ба сазан имрӯз? сазан яке аз моҳиҳои бомазза. аввал бомазза, дуюм сукаш калон. бениҳоят сукаш калон аст. сукаш калон аст. дар қитиқи кӯдакон намедурояд. суки майда надорад ки кӯдаконро қитиқшон бигирад. калон аст. барои ҳамин ҳеҷ кида залал надорад. аз сабаби безалал буданаш гӯшти лаҳмаш бисёртар аст. бародарони азиз, мо чӣ кор кардем? ҳозир фақат моҳиро тайёр кардем, тоза кардем ва шумо нишон додем ки чӣ хел тоза мекунам.
чашмошон барои чашмошон гитан не обязательно. Баъзе одамо хоҳишманди чашман, чашмурам мехӯрам. Як хел одам калаша мегира, аделна уха мекунад. Барои ҳамин бародарони азиз, ҳозир мо моҳиро чӣ хел дафалга мемонем, шумо тамошо кунем ва бо диққат бошед. Барои дафалга мондаам ба мо чӣ дар кунашам. Асосан моҳиро шумо дафалга фақат истаи приправа, обычный приправа ко приправа кунем монем баса. Агар бихоҳем ки маззааш гуногун шава, яъне сочный мегем, сочный биёрад, барои сочный омаданаш мана хеле пиёз мекушоед. дарунашда пиёз мемонем. Хуш рукада хеле партофтаву мартофта. Хуш пиёз мемонем. ҳамон ана хеле пиёз мемонем. дарунашда пур мекунем, пур аз пиёз. Баъд аз пиёз шумо метавонед ки боз помидор партоед. Помидорам ҳаракат кунем ки гирд бибирем. вақте ки гирд биридем, помидори мо бафтун дар халдин ях шида, ҳамон сабаб гирд биридан ката қиин шида. вақте ки шумо гирд биридем, дар болои ҳамин пиёз боз помидор мемоед. фақат саросима нашем ба хотире ки намак накардем. Саросима нашем намак карданда, намак кардан ҳеҷ маҳал дер намешавад. моҳира дарунша пур кардем. касе бо метавона лимон мона. не ки беҳтараш лимона баъд аз пухтанаш якам хел оша болошда мебаред тамом. баъзе приправои ҳастааст ки худшон намак доранд. лозим намеояд ки намак кунем. мана хел приправо ҳаста, ино тайёранд. дар ҳамҷа мефрӯшанд специально для риба. шумо метавонед ки ина фақат ҳам хел вайкунед. расипеца кунед тамом. дарунашда ёки бенушда бишакунед. агар хоҳем ки боз шуртоқак бияву ба маззатар биям, намаки оддӣ, намаки ошӣ, намаки оддӣ мекунед. намак мекунем, ҳаракат кунем ки аз ду тараф намак. баъзе хоҳишмандиш метавонад ки дар даруни мисол калаш камтарак намак партоя. чӣ қадар намакаш бисёр бия, ҳамон қадр маззаи моҳӣ хубтар меояд. шуртоқак. чӣ хел ки мегем? шуртоқак. ба мазза. баъдан боз чӣ гуфтанем? бо ман дар бораи ҳамин моҳира дидин ина чӣ хел шида? фалганен дан шаксон. ина нигоҳ кунем моҳира. Что будешь делать? Кутеҷа дан шаксон. Вытащишь пистолет и будешь в меня стрелять? ина бачо. Она. Я пришла. ина моҳи да фалган ам хес немхемеша дидин. ина агар бифоратун дил ҷигар шади. Меня, Джанет. Простить? Диди? Ты уверена, что Шмакоша Джанет дидин? так легко простит? ина ба маза гишад. Гирем хел марамат кун. Видит, как ты